салом ба ҳамаи дӯстону дӯстдорони варзиши яками аввал. Мо дар пасманзари бозори ҷоми ҷаҳон 2026 дар бораи трансферии тобистони мегӯем. гузариши Антони Гордон ба Барселона аз пурсару садотарин трансфери тобистонӣ гардид, ки сараввал талхаи мухлисони Барселонаро кафонд, чаро ки Барса ҳисоботи хир аз рӯи ченакӣ пулдори года дурум надурум аз барои ҳамлагари Ньюкасл Юнайтед 60 миллион евро ба ҷайби саудиён зад. ивазкунандаи Левандовски ба қавли баъзе аз мухлисони мағрури каталонӣ аз барои он дар кор аст, ки дар қиёс ба ду ходаи Кард дар хати ҳамла, манзурон полшагӣ ва Решфорд, аз ду ҳолат ду гол зада метавонад. Гордон дар омади гап ин мавсим дар 43 бозӣ 16 голу 3 ассист дорад. 10 голаш дар 12 бозии Элче, махсусан покер ба дарвозаи Қарабохи бечора, Барсаро боваркунонид, ки аз ҳамин қотина анҷомбахши пасҳои зебои Ямалу Рафиня хоҳад буд. Холас ки ин ҳамлагари 25-солаи Барса пас аз ҷоми ҷаҳон 2026 ба замини худхоҳи Каталония меравад ва тибқи версияи мухлисони Блаугранас алови чашми як барбаро хоҳад гирифт. Реал Мадрид дуюмин дифоъгари Ливерпулро бепул шомили тим карданист. тобистони гузашта агарчи Трент Александр-Арнолд гапи пирони корро нагирифту ба Мадрид омад, ин тобистони гарму нафасгир Иброҳим Канате ин маршрутро барояш қобили қабул мешуморад. Читори зоғони ҳарталу тепа дар симои журналистони пешқадам аллакай навиштаанд, Канате 27 сола бо Реал шартномаи муҳлаташ то соли 2030 имзо намудааст. Канате чун яке аз дифоъгарони марказии Ливерпул дар чунин бохтҳои сурхон мавсими гузашта аз қаҳрамонони асосӣ буд. маҳз бо розугии Жозе ба тими шоҳона меояд. дифоъгари мунтахаби Фаронса пас аз 5 соли хизмат ба дастаи асосии Ливерпул ва беш аз 120 бозӣ акнун дар бари Трент бояд ба фишори мухлисони Реали Мадрид ва шугартшавӣ аз ҷонибон ситорагон омода бошад. дар бораи Ливерпул агар ягон гапи дигари зиёдати ҳам аз даҳон барорем, ин ҳам рафтани дифоъгари дигари собиқадори сурхон ба сангари дигар аст. гапсари Эндрю Робертсони шотландӣ аст, ки миссияи ӯ ҳам дар Ливерпул баъди 9 соли гаринӣ буданаш дар Энфилд тамом шуд. шотландӣ аз ҷоми ҷаҳон 2026 ки як замон бо Трент аз корбуд кунӯҳи асосии Ливерпул ба ҳисоб мерафт, агенти озод ба Тоттенхем рафт. ӯ талош мекунад, ки хурусонро бо ҳамроҳии Дезерби аз зинаи барояшон аллакай дар 2 сол дуюми 17-уми АПЛ берун барорад. як гапу хабари дигар аз расои бозорӣ ҳам харидории дигари Манчестер Юнайтеди муқтадир аст. девони сурх ҳам баъди додани вазифаи тренерӣ ба Карик дигар бора шефиро дар бозор нишон медиҳанд. ин навбат Эдерсон аз Аталанта харидорӣ шуда, гузариши 45 миллионаи бразилӣ бо шартномаи 5 сола ҷамъбаст мешавад. дар омади гап инҷо гапсари ҳамон бразилиест, ки Анчелоти чанд рӯз пеш ӯро аз тӯй ба ҷоми ҷаҳон даъват карда буд. намедонам Юнайтед бо он қадар бозигарон тақдири Челсиро дар парешонӣ такрор мекунад ё на, вале ба натиҷаҳои Карик ин навбат дар Олд Траффорд сахти бад бовар доранд. челси ки гуфтем, биёед як маротиба аз тақдири тими пешинаи Абрамович ҳам як ғайбат кунем, зеро дастаи ашрофзодагонро хаби Алонсо ба шефӣ гирифт ва бояд ки кори дурусти Марескаро давом диҳад. даста аз Стэнфорд Бриҷ бошад худ баъди оне ки аз Ҷейдон Санчо даст кашид, ин маврид аз Страсбург бозигар овард. Страсбург ки аз фарқ клубҳои Челси ба ҳисоб меравад, ин маврид Валентин Баркои 21 соларо ба Лондон мефиристад. чанде пеш агарчи Челси худи мураббии ҷавони Страсбург Лиам Розиньоро ба тим овард ва тирашон хок хӯрд, ин маврид мумкин ки дар чунин трансферҳо падбадид нашавад. дар Реал Мадрид бошад ин тобистон бо омадани Жозе Моуринйо ва аз нав президентшавии Мусафет Перес гапу корҳо аниқ дигар мешаванд. зеро Реал ду мавсим мешавад, ки вақти ҷоизагирӣ дар эзор тар мекунад ва ҷанҷолҳо бошанд, ки онҷо баръакс ба маротиб бештар мешаванд.
як замон ҳатто мо шоҳиди рақобатҳои UFC дар раздевалатаи Реал Мадрид ҳам шудем, замоне ки Мбапперо дар ҳама ҷо диктатор ном кардагиянд. Дани Карвахало аллакай ҷавоб доданду аз трансферҳо бошад мехоҳанд Дифоъгари аз Интери Милан биёранд. гапсари Дензел Дюмфриси нидерландӣ меравад, ки ба гуфти хабаркаши Романо аллакай дар мавриди трансферш ба Мадрид корҳоро тахт кардаанд. арзиши гузариши ин дифоъгари 30 сола 20 миллион евроро ташкил дода, ӯ баъди ҷоми ҷаҳон 26 бояд ба Мадрид биёяд. Дюмфрис ҳам билохира ба гуфти бисёриҳо баъди 27 бозӣ ва 5 голу 1 ассист дар мавсими қаблӣ бояд ки бо пироҳани шоҳӣ катагонӣ кунад. ин буд кӯли суханҳои умумӣ аз трансферҳои асосии тобистон 2026. боқӣ танисату пулдор бошед.